Салом дӯстон ва боз як бозии дигар вақте мо бозӣ мекунем ва пул кор мекунем. Ссилка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. Ва мо ҳамин расмҳоро якҷоя мекунем ва пул кор мекунем. Ин расмҳоро ҷамъ мекунем ва раунди якумро мегузарем ва ман 100 танга кор кардам. Барое ки пулмон зиёдтар шавад, XD-ро зер мекунем, 1 баробар пул бисёртар кор мекунем. Ва мо рекламаро тамошо мекунем. Реклама буд чист, рекламаро маҳкам мекунем. Ва ин ман 200 танга кор кардам. Ва бо ҳастай дар ин ҷои нами коробкача сандуқча ҳастай, ҳамин сандуқчаро зер мекунем ва дар ин ҷо open нависаги open-ро зер мекунем ва мо дар реклама нишон медиҳад. Ва баъди реклама мо танга кор мекунем. Ва ин ман 13 танга кор кардам. Ва баъди 31 сония бо метавонем тамошо кунем охир реклама бо танга кор кардан бигирем. Агар бихоҳед ки пулотонро гирифтан, шумо бояд регистратсия кардагӣ бошед ва 6 бор реклама тамошо кардагӣ бошед. Ва ман 5 бор тамошо кардагим ва яктаи дигараш мондагиа луктаро зер мекунем ва дар ин ҷо нишон медиҳад ки go-ро зер мекунем, яъне рафтан ва чархдо мехӯрад. Реклама аввал мода нишон медиҳад ва реклама буд чӣ ва чархдо мехӯрад ва дар ин ҷо ба таври автоматик мода чанд тангаи буғалта. Ва ин ман 10 танга кор кардам. Ва шоп магазин мешавад, дар ин ҷо бошад. Мо метавонем реклама тамошо кунем, 8 танга кор кунем ва ё энергиямонро зиёд кунем, 5 энергия кор кунем реклама тамошо карда. Ва вақте ки шумо 12 реклама тамошо кардед ва шумо метавонед 15 танга бо кор кунед ҳамин хел. Ва вақте 10 раунд гузаштед бо 15 тангаи дигар кор мекунед ё 25 раундша гузаштед 30 тангаи дигар кор мекунед. Ва рӯзи якум, дуюм шумо 10 танга кор мекунед, рӯзи сеюм 20 ва чорумам 20, панҷум 30 ва шашум 30 ва охирон рӯз 50 танга, ҳафтум рӯз 50 танга кор мекунед. Ва ин ман регистратсия кардам, 6 реклама тамошо кардам. Unlock now зер мекунем ва дар ин ҷо бошад нишон медиҳад ки пуломонро мо дар кадом кашлокҳо метавонем бигирем. Ин ҷо Visa-ро зер мекунем ва кашлокҳоро нишон медиҳад: PayPal, Payeer, Gcash ва Tron ва дигар кашлокҳо. Ва кашлоки дар коримонро мегирем ва ин ман Payeer-ро мегирам ва дар ин ҷо минимал каш 10,000 танга, яъне 7 сент, 13000-иш $1. Чанд қадари танга бисёртар кор кардед, ҳамон қадар тангаро ба пул алиш кардан хубтар мешавад барои шумо. Ва шумо бо метавонед дӯстотон дароӣ кунед ҳамин ссилкаи бозиро вақте ва ё регистратсия мекунанд ва шумо 30% пули коркардагӣ, тангаи коркардагӣ ва ё кор мекунед ва ё бошанд 2000 танга кор мекунанд вақте ки промокоди шуморо бинависанд. Промокод нами invite код нависаги, ҳаминро вақти дӯстотон вақти регистратсия кардан менависанд ва ё 2000 танга кор мекунанд ва шумо бошед 30% пули коркардагӣ ва ё. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.